навбатпои пушти дари ширкати Эко такси ё маъруф бо 90-90. бархе аз ин ронандагон натавонистанд корашонро дар дигар ширкатҳои таксиронӣ идома диҳанд ва маҷбур шуданд ба ин ҷо оянд. афроде мехоҳад мошин иҷора гирифта аз ҳисоби таксиронӣ пулашро баргардонад. барои падвику мошин як 4 шит мерем мебием ҳичи майнеси сарсану саргардонӣ ина чанд ҳазор одам айнамҷа гуфтиам қарибан ин корон шидаги охи ҳеч ка намедонад савол на ҷавоб айдаҷа нафаҳмидем мерем мебием хеле кор мегам медурем меган сурат гис мебурем сурат мегирем меҷа мегам мошин мебием мошин нест ҳеч нафаҳмидем. чанд тан аз ин ронандагон гуфтанд барои кор дар экотакси санад пешниҳод карданд ва барои пеш наомадани мушкил дар корашон метарсанд ошкоро суҳбат кунанд. дар суҳбатҳои бидуни микрофон тасдиқ карданд ки шартномаҳои корияшонро дар дигар ширкатҳо тамдид накарданд. ҳоло дар душанбе тибқи иттилои дарёфтии радиои озодӣ 13 ширкати таксиронӣ мавҷуд аст. аз миёни ширкатҳо мақомот аз ҳама бештар зиёда аз 2000 квотаро ба экотакси додааст. фозилҷон фатуллоев коршиноси иқтисодӣ мегӯяд бартарӣ ё имтиёзи бештар додан ба як ширкат метавонад инҳисор ё монополияи бозорро ба миён орад. агар 90-90 фарз кардем доимо имтиёзҳои зиёд пайдо кунад ва хароҷотҳои ӯ камтар шавад албатта имтиёзу имкониятҳои ӯ васеътар мешавад албатта рақобати носолим метавонад ба вайрон кардани стратегияи маркетингии дигар ширкатҳои таксиронӣ дахолат кунад ва зарар расонад. касе аз намояндагони экотакси ҳозир нашуданд дар рӯ ба рӯи дурбини озодӣ суҳбат кунанд. як масъули ин ширкат ба шарти набурдани номаш гуфт экотакси ширкати инҳисорӣ нест ва далели муроҷиатҳои бештар ба онҳо ва бекор мондани ронандагон дар дигар ширкатҳост. ба қавли вай санҷиши мақомоти душанбе дар ширкатҳои дигар ошкор кардааст ки кори чанде аз онҳо ба талабот ҷавобгӯ набуда эҳтимол бархе ширкатҳо барҳам дода шавад. намояндагони ширкатҳо аз суҳбат худдорӣ карданд. танҳо дар ширкати маъруф ба 3 корашонро дуруст арзёбӣ карда гуфтанд ҳама таксиҳои онҳо барқӣ аст. дар идораҳои тобеи ҳукумати душанбе мавзӯъро шарҳ надоданд. велмес раман кард техпас та биёр мега ай телефонаш дидестай мега ки кадомед мега да ведомус ҳастем рост бурен мега ширкати 90-90 дигаи мега гаи номера мега ширкати 90-90 медурорем. 3 ҳафта пеш баъзе аз ронандагон шикоят карда буданд ки пас аз баркандани рақамҳояшон аз нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ мепурсанд ки акнун чӣ кор кунанд ва дар посух мешунаванд ки ба ширкати 90-90 равед. маълум нест соҳиби ин ширкат кист. тибқи иттилои дарёфтии радиои озодӣ ширкатҳои таксиронӣ дар душанбе тақрибан 8000 таксӣ доранд.